ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. аввалш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардума кӯмак мекунед, сабаб мешавед ба тамоми корҳои хайр. дӯстон, видеоро ҳаракат мекунем кӯтах шава бародар. ин бародари мо рӯз ман видео карда будам. бародари азиз, ҳамин видео 2 минут мешавад, 3 минут мешавад. илтимос паҳнш кунед ки ҳама шаҳрҳода коргар дар кор, яъне ки дар ширкати азон бо нагид чия. бародари азиз, азонҳо ҳастанд, фиреб мекунанд, дар ҳама ҷо пасти бланди аст, хуб ҳаст, бад ҳаст. аммо ин бародари мо яъне худш калонай, чӣ қадар азонҳо дар сардорай, оз шаҳрҳоро мега худш сихана битим акаҷон худат гавзан. Салому алейкум ба ҳама бародаро, модаро, хоҳаро, ай 18 сола то 45 соларо қабул мекунем. Марҳамат биёин. Қати документ, бе документ ай 2400 рӯзи корӣ, ай соати 10 то 10, ай документ қати 2600. ҷои хоб, хӯрдан як вақт обед, регистратсия ҳамаш без сум, бурдан овардан ҳамаш без сум. як шери худо, дар хобгоҳи шумо хобш мекунед, дар ин азон шахсои бедокумент дар назар дорам. агар малиса биёд чӣ мешавад уҷоба? Ура именно малиса биёяд, дурини азон намедояд. Во худшон дар ҳамун дар берун ждат мекунанд. Во дар дурин азон вообще умуман баҷо мешан меистанд. ҳақ надоранд. Бо фора мақсад ҳамун дурин меистанд. хоб, дар хобгоҳ чӣ? Дар хобгоҳ вообще умуман намеянд. намеянд. яъне ки уҷа шумо чӣ шуда додагӣ мағз мали шуда. хулоса аз ин дӯстони меҳрубон ҳаракат мекунем ки ман фаҳмондадие кунам. ай соати 10 саҳар то 10 шава корай. як вақт абид метиҳад. як вақт абид метиҳад, дар ҳамун давоми 12 соати корӣ 2 бор 15 минути прерив ай. кадме намозхони намозотона мехонед, плюс ин дӯстони азиз 40 минут абид ай. кадмет ки документ дори, патент дори, гап чак хулоса документот бомба парият каҳан, чиқелай 2600 рубл рӯзи коритай. дар 12 соат 2600 рубл. кадмет документ надоре 2400 рубл. илтимос бародара сарша гаранг накини. ман видеои пешакӣ кардам, 9 нафар кор рафта, алҳамдулилла ба сари биланд кор кардастиям. мутаассифона 2000 ё 1000 одам зиёд занг зада сарша вайрун на. акай нам чӣ гуфтаастем, ҳамин ҳаст реална. хуб, бародар чӣ ном дори худат ака? Ғуфрон. акай ғуфрон дар пеши мо. дар кадом шаҳрҳо коргар дар кор? бугудам шаҳрҳо бо бинависам. Москва, Московская область. Москва, Московская область. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург, точка ба тоҷик перевод мекунем. Санкт-Петербург, Питер. Ростов. Ростов-на-Дону. Нижний Новгород. Нижний Новгород. Нижегородская область. Нижегородская область 6 шаҳр. Баъд Екатеринбург. Екатеринбург 7 шаҳрда кор. Воронеж 8 шаҳр. 8 шаҳрда коргар. бародари азиз, кор аст. гап аз ёд наменем, рақамот дар ин мондагиян. ин акай ғуфрон гуфтиё. акай ғуфрон рақамош, илтимос ҳамин видео чиста бораи муҳоҷироай, аз бораи худои илтимос. ин имрӯз чандума? имрӯз пайшанбия. дар бегоҳи ҷамъат бомбиш кине, чӣ мегам лайк, ина лайк биге паҳнш кине. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. бобоҷон ашода ба шумо бад.